Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар политехникум қарор дорем, дар инҷо донишгоҳи политехникӣ ва рост роҳ ба сӯи 46 микрорайон Саховат ва Корвон. Аз ин тараф роҳ ба сӯи раёсати БДА ва 33 микрорайон ва хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар манамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Дӯстони гиромӣ, аз ин тараф омадем, дар онҷо политехникум аст ва дар ин тараф дарозаи 4 тути поён. Хонаи имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Дӯстони азиз, аз ин тараф мо омадем ва худи ҳавлии фурӯши хонаи рақами 612. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯши 5 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастанд, бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар инҷо ду дар хона веранд, дар инҷо бошад боз ду дар хонаи дигар ва веранд аст. дар онҷо 5 ҳуҷра, дар инҷо бошад ошхона, кухни, ҳаммом ва ҳоҷатхона. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ҳавлии зебо мебошад. дӯстони азиз, даруни бино дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед веранда аст. якум, дуюм ҳуҷра ва дар он ҷо аллакай сеюму чорум. тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем ки ҳавлӣ дута падвал дорад, якташ 9/3, дигариш 5/3 ва боз якта дигар ҳезумхонаам дорад. 7/1 мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. дар ин ҷо веранд дӯстони азиз. сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. ва ин чорум ҳуҷра. ва ин дӯстони гиромӣ панҷум ҳуҷраи истихоматӣ. хотиррасон мекунем дӯстони азиз ки дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. якчандта мактаб, албатта ки чандта масҷид, мағозаҳои хӯрокворӣ ва на он қадар дур аз бозори Балх мебошад. ман намехел дӯстони азиз, рост меравем, тарафи бозори Балх мешавад. ва инҷо дӯстони азиз ҳамчун як ҷои мешиштагӣ ва ошхона. дар инҷо ҳаммом ва дар инҷо бошад ҳоҷатхона. ҳавли дӯстони азиз қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизо меистад, баъзе чизошам мебаранд. чӣ хеле ки мебинед, фишори об баланд аст. ҳавлӣ бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. нархи ҳавлӣ бошад $120,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, 5 сотиқ замин, 5 дар хона дар 4 тути боло ҷойгир аст. хонаи рақами 612. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.